Салому алейкум, бародари навбай. Бародар А33 гуфтад, на А33 пачкаи салафан печай, нархиш 2900 сомона. Неш Redmi Note 8, Redmi Note 8 Ti 64 га 1200 сомона. На iPhone 11 ай, нархиш 4500 сомона. На iPhone 8 128 гигай, операт 128 гигай памятиш, нархиш 1400. Не Redmi Note 10 S ай, 128 ба 6 ай, нархиш 2000 сомон. Не M31 ай, M31 ай, нархиш 1800 сомон. Redmi Note 6 Pro ай, Redmi Note 6 Pro ай, нархиш 700 сомон. Не бародар, дар компютера iPhone X гуфтам, ки iPhone X ай, бародаро, нархиш 2950 сомон. Мақсад бо она 3000 шам дорем. Наиш iPhone 11 Pro Max ай, 256 гигай, 5500 сомон. Наиш Samsung Galaxy A21 S ай, нархиш 1300 сомон ай. На Galaxy S10 ай, нархиш 2300 сомон ай. Наиш Galaxy S10 Plus ай, нархиш 2800 сомон ай. Наиш Galaxy M52 ай, нархиш 2800 сомон ай. Наиш Galaxy M32 ай, нархиш 2000 сомон ай. Наиш Samsung Galaxy A32 ай, нархиш 1800 сомон ай. Наиш Samsung Galaxy A6 ай, нархиш 800 сомон ай. Не Redmi иш Redmi Note 11 Pro ай, Redmi Note 11 Pro ай, нархиш 2600 сомон ай, оперативка 8 ай. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрем, бачаҳо, телефон кунатем, болои сумтен телефони пачка пачкатон метам. Я духтарак аз шанбе гуфтад, ба iPhone 13 Pro ра камера кин. iPhone 13 Pro нархиш 1600 сим, яташ мондага, бачаҳо, бигирем ки буд мекунем. Духтарак гуфтад, не, бародар, ина тамошо ку, ина пачка тамошо ку, ина номерои 907 89 18 18 занг бизанед, доставкаш мекунем.